خانه و چه و پس نیست. من از وظیفه میرم. مبلغ باشد؟ او کامگاه بندگی رو سیگار. خبری ماشین گردید. соли 2020 дар тоҷикистон аҳолиро ҳисоб мекунанд. ин бор шаҳрвандон пайрави кадом мазҳаб ё дин буданашонро низ бояд зикр кунанд, чун ин қонунеро парлумон тасвиб кард ва он барои имзо дар дасти президент аст. назари мардумро дар бораи талаботи ҷадид ки шояд амалӣ шавад пурсидем. Турия мусулман мусул касе ки пурсад мусул чи? Мусульмоним. Ягон тари чи надорад. Почему я должна скрывать ту религию, которую я исповедую? Здесь ничего такого незаконного нету, поэтому я, например, не против того, чтобы у меня спросили, какую религию я исповедую. бархе аз мардум бар ин назаранд ки пурсидани дин ё мазҳаб боиси ангуштнамо шудани дигарандешон ва ақаллиятҳои мазҳабӣ шуда онҳоро меранҷонад. дар одамо кушарашон медад ин бин номусулмона ин тария айдам дин бес ҷудо мерава ба ҳоли худаш мо ба ҳоли худмон. ая ҷиҳат хуб нест барое ки ӯ одам мумкин ки шояд сахт расад, мисол чизи ҳуқуқи худ шайда, мисол чизи личнест, мисол ҳар як одама. баъзе ҳам нигаронанд ки байни мардум тафриқа эҷод мешавад. ما ایشه خیال میکنیم با ما به پرواییم نه که بعضی آدم ها بینشون بعضی تفریقه میشود با زیدیتی بین یکدیگر میشود. ایش سلافیه ایش کریه وهابیه بعد بسیار خوب نمیشود. خوبش که هم بعد این کار نگیرن. بعد این کار بسیار خوب نیست. баъзе гуфтанд онҳо мазҳаби худро ифшо намекунанд ва ин пурсиш пайравони адён дар тоҷикистонро дақиқ намекунад. бахтарро нороҳат мекунад, вале баъзеҳо фикри ҳар кас ҳар гуна аст. фикри шумо чӣ аст? масалан ба саволи ман ки шумо ба кадом мазҳаб тааллуқ доред? фикри ман он ки ман хоҳам наметавонам гуфтам ва ин ё он мазҳаб, вале як андешаи ҳар як кас аст ки шаҳрванди ҷумҳурии тоҷикистон ҳастем ва ҳамаи қонунҳоро бояд мо эътироф кунем ва иҷро кунем. дуруст нест. барои чӣ? барое ки хайр ин давлати мо давлати дунявии ҳуқуқбуниёди ягона ки меган ҳар ка мисол дини худаш ҳаракат мекунад. шумо масалан мехостед ки як кас дар бораи ба кадом мазҳаб тааллуқ доштани шумо бидонад? не дар кӯр нестам. идеяи матраҳ шудани ин пурсишро хилофи қонунгузории тоҷикистон медонанд. матраҳ шудани ин пурсиш ғалат аст, чунки хилофи сарқонуни тоҷикистон мебошад, чунки аз рӯи сарқонуни тоҷикистон ҳар як инсон ҳақ дорад ки ба ҳар дину мазҳабе бигаравад ва аз он пайравӣ кунад, новобаста ба он ки ба касе ҳисобот бидиҳад. ҳанӯз ки масъалаи ворид шудани тағйирот ба ин қонун дар ҳоли баррасӣ аст ва тасмиме гирифта нашудааст, шумо ҳам бетараф набошед ва назари худро зери ин видео нависед.